афсонаи халқи тоҷик Лак-Лак буд набуд як бача буд. вай ҳамроҳи модараш дар канори дарё зиндагӣ мекард. онҳо хеле камбағал буданд. бача ҳар рӯз ба сайди моҳиву мурғобиҳо машғул буд. чанд рӯз пай дар ҳам шикори ӯ барор нагирифт ва писару модар бехӯрок монданд. ниҳоят рӯзе Лак-Лаке ба дом афтод. бача кордро тез карда онро куштанӣ шуд. ногоҳ Лак-Лак ба гап даромад. маро озод кун, ҳар чӣ хоҳӣ бароят муҳайё мекунам. ба кишвари ман биё, ба ту як чизи аҷоиб мебахшам. кишвари ту куҷост? пурсид бача. маро гирифта ба бом барою сарде ва бин ки ман ба кадом тараф мепарам. ана кишвари ман дар ҳамон тараф аст. бача бо модараш маслиҳат карду ҳар ду қарор доданд ки Лак-Лакро кушта хӯранд ҳам аз камбағалӣ халос намешаванд. агар ӯро сар диҳанд, шояд Лак-Лак онҳоро хушбахт кунад. бача ба бом баромад ва Лак-Лакро сар дод. Лак-Лак ба сӯи шарқ парида рафт. бача ҳамон замон аз паси ӯ баромада ба тарафи шарқ равон шуд. рафт макони Лак-Лакро ҳеҷ ёфта натавонист. охир як рамаи бузро дучор шуд. ин рамаи кист? пурсид ӯ аз чӯпон. ин рамаи Лак-Лак, гуфт чӯпон. макони Лак-Лак куҷост? инро аз чӯпони гӯсфандон пурс, ҷавоб дод чӯпон. бача боз чанд вақти дигар роҳ рафта ба рамаи гӯсфандон рӯбарӯ шуд. ин рамаи кист? пурсид ӯ. ин рамаи Лак-Лак, ҷавоб дод чӯпон. макони Лак-Лак куҷост? макони Лак-Лак ба ту чӣ даркор? ба ҷои ҷавоб пурсид чӯпон. бача ба чӯпон чӣ хел ба дом афтодани Лак-Лак, барои чӣ ӯро озод карданаш ва чӣ ваъда додани Лак-Лакро нақл кард. аз рамаи ман дуто гӯсфанд бигир, гуфт чӯпон. ба шутури сафеди ман савор шуда ба тарафи шарқ бирав. вақте ки ба қасри Лак-Лак мерасӣ, дар назди дарвоза ду саги посбонро мебинӣ. гӯсфандҳоро ба сагон деҳу натарсида аз дарвоза даромада бирав, бигуфт чӯпон. бача аз чӯпон пурсид. ба фикри ту ман аз Лак-Лак чӣ илтимос кунам? дастархони пурнеъматашро илтимос кун, ҷавоб дод чӯпон. бача ба чӯпон миннатдорӣ баён карда гӯсфандони додаи ӯро гирифту ба шутур савор шуду ба сӯи қасри Лак-Лак равон шуд. ба назди дарвозаи қаср расида буд ки якбора аз дарвоза ду саг ба ӯ ҳамла карданд. бача ба пеши ҳар кадомаш якдоги гӯсфанд партофта аз дарвоза бемалол ворид шуд. ӯ ба он тарафтар рафта Лак-Лакро дид ва аз шутур фуромада бо ӯ вохӯрӣ кард. ёд дорӣ? гуфт бача. ман туро аз дом озод карда будам. акнун ба мамлакати ту омадам. Лак-Лак хоҳиши дили бачаро пурсид. ба ман дастархони пурнеъмататро деҳ, гуфт бача. хуб, гуфт Лак-Лак. ту маро накуштиву озод кардӣ, ман ҳам туро ба мақсад мерасонам. Лак-Лак хоҳиши бачаро иҷро кард. бача ба Лак-Лак ташаккур гуфта баргашт. бача ба пеши ҳамон гӯсфандбони маслиҳат дода расида дастархонро нишон дод. дастархон кушода шав, гуфт чӯпон. ҳамон дам дастархон кушода шуд ва дар рӯяш ҳар гуна хӯрданиҳо пайдо шуд. бача чӯпонро зиёфат карда сафарашро боз давом дод ва баъди чанд вақт сиҳату саломат ба хонаашон расид. аз ҳамон вақт сар карда модару писар аз хӯрок таъмин шуданд. ҳар касе ки ба хонаашон биёяд ӯро зиёфат мекарданд.
дере нагузашта овозаи дастархони пурнозу неъмати онҳо дар тамоми мамлакат паҳн шуд. ин хабар ба гӯши подшоҳ ҳам расид. вай фармон дод ки дастархонро аз дасти бача гирифта ба ӯ биёранд. фармони шоҳро иҷро карданд. писарам, ба пеши лаклак раву, воқеаро нақл кун, гуфт модараш ба бача. бача аз нав роҳи мамлакати лаклакро пеш гирифт ва баъди чанд вақт ба пеши чӯпони гӯсфандбон расида воқеаро нақл кард. чӯпон гуфт: дар ин бора ба лаклак чизе нагӯй, вай як кадуи аҷоиб дорад, ту фақат аз вай ҳамон кадуяшро илтимос кун. бача ба пеши лаклак омада пас аз пурсупос аз ӯ кадуяшро пурсид. лаклак илтимоси бачаро рад накард. бача кадуро гирифта ба назди ҳамон гӯсфандбон омад. чӯпон кадуро ба рӯи замин монда фарёд кард: аз каду бароед! якбора аз даруни каду одамони калтакдор баромада бачаро калтаккорӣ карданд. бача тарсида илтимос кард ки ба вай раҳм кунанд. ба каду дароед, фармон дод чӯпон. одамони калтакдор зуд ба даруни каду даромада ғоиб шуданд. акнун фаҳмидӣ ки ин каду барои чӣ дар кор аст? пурсид чӯпон. ҳа, фаҳмидам, ҷавоб дод бача ва роҳи хонаашонро пеш гирифт. вай ба пеши подшоҳ рафта аз вай дастархони пурнеъматашро талаб кард. подшоҳ дар ғазаб шуда фармон дод ки ӯро аз даргоҳ пеш кунанд. он вақт бача кадуро ба замин монда гуфт: аз каду бароед! аз даруни каду одамони калтакдор баромада подшоҳро калтаккорӣ карданд. посбонони подшоҳ тарсида гурехтанд. подшоҳ зорӣ карда гуфт: бас, бас, раҳм кун, дастархонатро медиҳам. бача дастархонро гирифта ба калтакдорон амр кард: ба каду дароед! калтакдорҳо ғоиб шуданд. бача дастархон ва кадуи аҷоибро гирифта ба пеши модараш омад. аз ҳамон вақт модару писар дигар аз ҳеҷ кас натарсида шоду хӯрам зиндагӣ мекарданд. ана ҳамин буд афсонаи лаклак. шоду фирӯз бошед.